Асланбек, Лига, если будет возможность, пожалуйста, следующий турнир проводите в Таджикистане. Будем очень рады. барои нафароне ки либосдӯстдор ва тарафдори сифати хуб ҳастанд, ба шумо ин либосҳои босифат ва пойафзолҳои чарми тозаро пешкаш мекунем. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед ва барои тамошои дигар намуди борҳо дар телеграм канал обуна шавед ки силкааш дар комментария ҳаст. салому алайкум дӯстони канали мо. имрӯз мо хабарҳои тозаро боз аз ҷаҳони ММА ҷамъ кардаем ки пешкаши шумо хоҳем кард. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, чӣ гуне ки медонед, дирӯз варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи SCI 161 иштирок карда муҳорибаи бисёр ҷолиб пешкаши мо мухлисон намуданд. дар ин мусобиқа 6 варзишгари тоҷик иштирок карданд. дар вазни 84 кг Солеҳ Ҳасанов аз варзишгари рус Азамат Джикаев шикаст хӯрд. дар вазни 93.4 кг Абдулҳамид Давлатов аз варзишгари рус Сулейм Баталов низ шикаст хӯрд. дар вазни 56.9 кг Анис Ёқубов бо варзишгари кирғиз Асилбек Рустамбек баромад кард ки дар муддати кӯтоҳ, яъне дар 34 секунд ӯро шикаст дод ва аз лига хоҳиш кард ки ба ӯ бонус ва ё BMW туҳфа кунанд. Я сегодня показал, что ACA это другой уровень. Я побил чемпиона другой лиги за 30 секунд. Так что, Асланбек, я жду бонус, я хочу. Я уже выбрал себе BMW, давайте мне этот гребаный бонус. бо эълон кардани бонусҳои лига муайян шуд ки барои дастурочна шикаст додани ҳариф ба Анис $5000 бонус тақдим карда шуд. дӯстон, Анис Ёқубов бисёр варзишгари хуб ва ояндадор мебошад ва мо бошем ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. дар вазни 67.3 кг Давлатманд Чӯпонов аз варзишгари рус Глеб Хабибуллин бо тасмими доварон шикаст хӯрд. дар вазни 92.9 кг Фаридун Одилов бо варзишгари бразилиягии Вагнер Прадо баромад намуд ки бо усули буғӣ ҳарифро шикаст дода бо бонуси $5000 сарфароз карда шуд ва роҳат ба даври навбати гран-при гирифт. акнун ҳарифи Фаридун Одилов дар вазни нимвазнӣ бо варзишгари рус Михаил Мохнаткин вомехӯрад ва барои даври ниҳоии гран-при меҷангад. Михаил бисёр ҳарифи ҷиддӣ ва хатарнок барои варзишгари тоҷик аст. ба Фаридун бошад, мо тамрини хубро барои ин давр тамаммул мекунем. дар вазни 57 кг бошад Азам Ғафуров бо варзишгари армян Вартан Асартиян баромад кард ки ҷаззобтарин ҷангро дар 5 даври 5 минута нишон доданд. ҳар ду варзишгар бисёр маҳороти хуб ва усулҳои ҷангии худро истифода бурда залро ба ваҷ оварданд ва билохира бо тасмими доварон пирӯзӣ насиби варзишгари тоҷик Азам Ғафуров шуд. инчунин ҷанги ин ду варзишгар сазовори боис шом шуда ба Азам $50000 ва ба Асартиян бошад $25000 бонус тақдим карда шуд. дар ҳақиқат ҳам ин муҳориба арзандаи бои сол аст, чун бисёр муҳорибаи олиҷаноб ва тамашобоб буд. дӯстони азиз, ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.